Дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як гурӯҳ ҷинояткорони киберии махсусан вазнин, ки рахна намудани истиқлолияти энергетикиро дар ҳудуди пойтахт мавриди ҳадафи нопоки ҷиноии худ қарор доданд, муайяну ошкор карда шуд. Дар доираи чорабинӣ нахуст як нафар мутахассиси технологияи иттилоотӣ, ба истилоҳ хакер, дастгир карда шуд, ки номбурда бо кирдорҳои ҷинояткоронаи худ бо истифода аз таҷҳизотҳои махсуси компютерӣ нишондодҳои ҳисобкунакҳои барқии шаҳрвандонро кам намуда, бо ин роҳ ба талафоти нерӯи барқ нигоҳ накарда ба буҷаи давлат зарари калони молӣ расонидааст. Ин нафар Азизов Маҳмадӣ Болтаевич, санаи таваллудаш 12 сентябри соли 1964, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Испечак 1, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, ҷойи кор кафшергари силкӣ, хадамоти алоқаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд, ки номбурда дар давоми соли 2017 бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт бо истифода аз таҷҳизот ва барномаҳои махсуси компютерӣ роҳи кам кардани нишондиҳандаҳои ҳисобкунакҳои электронии барқиро пайдо намуда, бо ин мақсад барои худ дар манзили истиқоматиаш компютер ва дигар таҷҳизотҳои лозимаро ҷойгир ва барои хотираи махзанҳои ҳисобкунакҳои электронии барқӣ ворид намудани тағйирот шароити мусоид фароҳам овардааст. Ман аз соли охирҳои 2017-2018 бо системаи электронӣ барои кам кардани шошикҳо ҳамин программаро ташкил кардам, дар компютер ворид кардам, кам кардани ҳамин ҳисобкунакҳоро омӯхтам. Дар давоми моҳи декабри соли 2017 барои амалӣ намудани ин нақшаи ҷинояткоронаи тарҳрезӣ намудааш ҳамкори худ шаҳрванд ҷалб намуда бо мақсади ба даст овардани даромади муфт байни худ амалҳоро тақсим намуданд. Собиров Тоҷиддин аз рӯи нақшаи тарҳрезӣ кардаашон амал намуда, ҳамчун вазифаи миёнарав барои ҷалб намудани нозирони шабакаҳои барқии ноҳияҳои шаҳри Душанбе шиносоӣ пайдо намуда, ба онҳо иҷрои чунин амали ғайриқонуниро пешниҳод кардааст. Ман ба ҳайси миёнарав бо ҳамроҳи акаи Азизов Маҳмад ҳамкорӣ мекардам. Рафта аз нозирони барқ онҳо ба ман ҳисобкунакро медоданд, бо маблағ оварда ба акаи Маҳмад медодам ва онҳоро киловаттҳояшонро қафо карда боз бурда ба онҳо месупоридам. Бо миёнаравии ӯ нозирони барқ аз манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон ҳисобкунакҳои барқиро худсарона бе тартиб додани санадҳои лозима кушода гирифта, бо маслиҳати пешакӣ бо муштариён бо пешниҳоди маблағи муайяни пулӣ ҳисоби онро кам карданд. Дар идомаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ зиёда аз 20 нафар нозирони шабакаҳои барқии ноҳияҳои шаҳри Душанбе, шаҳрвандон Раҷаб Алиев Беҳрӯз Раҷаб Алиевич, Ҳомидов Суҳроб Хайриддинович, Холов Шафеъ Сафарович, Собитов Зоҳирхон Зуҳурович, Халифаев Нусратулло Зокирович, Фазлиддини Аскаршо, Зокиров Замир Исматуллоевич, Маҳмадалӣ Абдувалӣ, Мирзоев Давлаталӣ Баёнович, Бердиев Хуршед Салимҷонович, Хоҷаев Анвар Бегиҷонович, Исматов Саидшо Сайнуриддинович, Рӯзиев Амиршо Ҷангиевич, Ҳаитов Мирзоалӣ Раҳмонович, Хайруллоев Акмал Сайдуллоевич, Рӯзиев Зафар Умарҷонович, Ғаниев Бобокалон Бобо Саидович ва дигарон муайян ва ба мақомоти милитсия дастрас карда шуданд, ки бо маслиҳати пешакӣ бо соҳибмулкони дукону мағоза ва манзилҳои истиқоматӣ ҳисобкунакҳои барқии онҳоро кушода гирифта, бо миёнаравии шаҳрванд Тоҷиддин Собиров Мутахассиси ин соҳа Азизов Маҳмадӣ барои кам пардохт намудани ҳаққи истифодаи қувваи барқ нишондодҳо, яъне киловатти ҳисобкунакҳои барқиро кам кардааст. Ҳисобкунакҳоро бо воситаи ҳамин чиз ёрдами ӯ ҳамкорам меовард, ман ҳаминро мегирифтам. Дар системаи компютерӣ микросхемаашро отпаять карда, дар ҳамун чизи электронӣ мегузоштам, дар компютер бо воситаи программааш ворид мекардам ва чӣ қадре ки дар кор буд кам кардан, нисбати ҳамун чин кам мекардам. Нозирони барқ бо муштариён, яъне истифодабарандагони нерӯи барқ, маслиҳати пешакӣ намуда, баъд аз кам намудани нишондоди нерӯи барқи истифодашуда ҳисобкунакҳои барқиро дубора дар ҷои худ насб намуда ва бо ин кирдори ғайриқонунияшон ба буҷаи давлат хисороти калони пулӣ расониданд. Чунончи зимни пешбурди корҳои оперативӣ санҷишӣ муайян карда шуд, нозири барқи зеристгоҳи шаҳрии шабакаҳои барқӣ дуи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе шаҳрванд Муҳаммадалӣ Абдувалӣ ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматиаш бо миёнаравии Собиров Тоҷиддин як қатор ҳисобкунакҳои барқии шаҳрвандонро худсарона гирифта нишондиҳандаҳояшонро кам намуданд. Аз ҷумла номбурда дар давоми моҳи июни соли 2020 ҳисобкунаки барқии маркази савдои Абдулло воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Зарафшонро аз назар гузаронида муайян намудааст, ки маркази савдои мазкур қувваи барқро тахминан ба маблағи 4500 сомонӣ истифода бурдааст. Пас аз он ӯ бо намояндаи маркази савдои мазкур шаҳрванд Саидов Парвиз Аъзамхонович оид ба маблағи пулии нисбатан камтар баробар намудани ҳаққи истифодаи нерӯи барқ маслиҳат ва ваъда додааст, ки бар ивази 3500 сомонӣ ҳисобкунаки барқиро баробар мекунад. Контролер омад, дидак, мақсад гуфт, ки 4500 кор кардага. Ман гуфтам, мақсад гуфт, ки ман худам туғри мекунам, 3000 3500 пардохт гуфт, ман туғри кардак чира мемонам. Баъдан ба мақсад чӣ кардам, фаҳмидам, ки вай мегирифта кам мекарда чиза. Пас аз маслиҳат нозири барқ Муҳаммадалӣ Абдувалӣ Саидов Парвиз намояндаи маркази савдои мазкур маблағи 3500 сомонӣ гирифта, аз он 300 сомониашро ба миёнарав Собиров Тоҷиддин додааст. Собиров Тоҷиддин бошад, аз рӯи маслиҳати пешакӣ ҳисобкунаки барқӣ ин маркази савдоро кушода гирифта ба Азизов Маҳмадӣ Болтаевич додааст, ки ӯ дар навбати худ бо истифода аз технологияи компютерӣ ҳисоби онро кам кардааст. Пас аз кам намудани нишондодҳои истифодаи нерӯи барқ ҳисобкунакро нозири барқ шаҳрванд Муҳаммадалӣ Абдувалӣ барои рӯйпӯш намудани амали ҷиноятии содир намудааш дубора дар ҷои худ, яъне маркази савдои Абдулло бурда васл кардааст. Ҳамин тариқ номбурдагон моҳи июли соли ҷорӣ низ айнан ба мисли ҳолати зикргардида амал карда, маблағи қувваи барқи истифодашударо ба манфиати худ истифода бурда, ба шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе ба маблағи 9000 сомонӣ зарар расониданд. Озаи Абдулло буд, хай чи савдош сустай кор мекард, хай 3-5-4 ҳазор кор мекард. Мара гуфт, ки хай дастгирӣ ки ёрдамам кард, амарамо 2,5-3 ҳазорро медод, я 500 сумиш мегузарондем. Чуноне маълум гардид, ҳамаи онҳо аз соҳибмулки мағоза то нозири барқу миёнарав ва мутахассис, ба истилоҳ хакер, аз иҷрои ин амал манфиатдор буда, чун занҷира бо ҳам алоқаманд ба хотири ба даст овардани маблағи пулӣ ба манфиати худ манфиатҳои давлату миллатро поймол карда, ба як шакли моҳиронаву мукаммал ба истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ даст заданд. Инчунин дар ҳолати дигар нозири барқи ноҳияи мазкур шаҳрванд Мирзоев Давлаталӣ Баёнович низ ҳангоми иҷрои вазифаҳои ба дӯшаш гузошташуда ба як қатор қонуншиканиҳо роҳ додааст. Чунончи номбурда тахминан дар давоми моҳи майи соли ҷорӣ бо шаҳрванд Исломов Хуршед Пулодович, соҳибмулки нонвойхона воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Шараф, хонаи 203, оид ба кам пардохт намудани маблағи истифодаи қувваи барқ маслиҳати пешакӣ намуданд. Бо ин мақсад номбурда як ноқили барқи нонвойхонаро берун аз ҳисобкунаки барқӣ пайванд кардааст, ки дар натиҷа нишондиҳандаи ҳисобкунаки барқ тағйир ёфта, истифодаи пурраи нерӯи барқро аз ҳисоб пинҳон карданд. Ҳамин тариқ ин нонвойхона беҳисобгирии расмӣ аз қувваи барқ истифода карда, соҳибмулки он Исломов Хуршед ба нозири барқ Мирзоев Давлаталӣ дар моҳҳои май ва июн ҳар моҳ маблағи 500 сомонӣ ва дар моҳҳои июл ва август бошад ҳар моҳ маблағи 600 сомонӣ, ҷамъ ба маблағи 2200 сомонӣ пардохт намудааст, ки бар ивазаш нозири барқ ба ӯ расид ва ё квитансия надода, маблағҳоро ба манфиати шахсии худ сарф намудааст. 4 моҳда 500-600 додам, квитансия мекунам, меёрам гуфта, тамом. Зимни санҷиш муайян карда шуд, ки дар асл дар нонвойхонаи мазкур барои пухтани нон аз спиралҳои тасфони ғайристандартӣ истифода бурданд, ки истифодаи он талафоти барзиёди нерӯи барқро ба миён овардааст. Аз ин рӯ, тибқи ҳисоботи мутахассисон, ба ҳисоби миёна маблағи ҳармоҳаи истифодаи нерӯи барқ дар нонвойхонаи мазкур зиёда аз 2000 сомониро ташкил медиҳад, ки бо содир намудани ин амали ғайриқонунӣ соҳибмулк ва нозири барқ дар якҷоягӣ ба шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе ба ҳисоби миёна зиёда аз 8000 сомонӣ зарар расониданд. Хона гуфт, ки ман ҳамҷо дукон мекушам, фаъолият корма сар мекунам. Хай, дар якҷоягӣ маслиҳат кардем, гуфтем, хай, ҳар моҳ 600 сомонӣ биспор, ана кор кардам биги. Хай, на 2 моҳ супори 600 сомонӣ, 2 моҳ супори 500 сомонӣ. Ҳам як хат ҳисобкунак барқиш берун ҳисобкунак буд. Тибқи иттилои тафтишоти пешакӣ, ин гурӯҳи нозирони шабакаҳои барқӣ дар давоми чанд соли охир, хусусан аз моҳи декабри соли 2017 то моҳи августи соли 2020, зиёда аз 130 ҳисобкунакҳои гуногуни барқиро аз дукону мағоза ва биноҳои истиқоматии шаҳрвандон бар ивази маблағи муайяни пулӣ гирифта, ба воситаи миёнаравии Собиров Тоҷиддин ҳамаи он ҳисобкунакҳоро ба Азизов Маҳмадӣ доданд, ки охирин бо истифода аз барномаҳои компютерӣ нишондиҳандаҳои ҳисобкунакҳои барқиро кам кардааст. Дар ҷараёни амалиёти махсуси оперативӣ аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт аз нозирони барқ 8 адад ҳисобкунакҳои барқӣ тамғаҳои гуногун ҳамчун далели шайъӣ гирифта шуданд. Айни замон 2 нафар шаҳрвандон, Азизов Маҳмадӣ Болтаевич ва ҳаммаслаки ӯ Собиров Тоҷиддин Достиевич, дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, ҷиҳати муайян намудани зарари ба буҷаи давлат расонидашуда ва нафарони дигаре дар содир намудани ин ҷиноят даст дошта, чораҳои дахлдори оперативӣ тафтишотӣ ҷараён дорад.